салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, сиҳати саломат ҳастен. Агар аз мо пурсед, мо ҳам худоро шукр бад нестем. Дар ғарибию кора зиндагӣ када гаштем. Имрӯз 14 мартай. Ман ина дар хонаям хостам ки иқа лагман кунам. Лагмана бисёр ҳам ёд кардем. Марҳамат, тамошо кунед. дӯстони азиз, дар инҷа боша мо шаҳри Берёзовский омадем. Берёзовская Екатеринбургу қадар дур нестай. Сабринашона тарафи театральная студия амиҷо омадагиам баромад кунӣ. Имрӯз масленица доран урӯсо 14 март. Масленица ранги наврӯзии худмонвориай. Урӯсо қатъи зимистон хайрахуш мекунанд, баҳора пешвоз мегиранд. пеша ин масленица ё як ҳафта блинчикпазӣ доштанд. ҳар рӯз ҳар хел блинчик мепухтанд. мисол имрӯз творог қатъи пага, рӯз дигааш мисол сгущёнка қатъи, рӯз дига
гӯшт қатиам хеле ҳар рӯз як ҳафта ё блинчик мепухтан. Имрӯз ёда чорабинии асосишонай. Имрӯзам хеле шодӣ ва хирсандӣ мекунанд. Мисол рақс бозӣ мекунанд, ай пага баъд ёда постшон сар мешава. Рӯзаи ё ранги рӯзаи хеле новорӣ несте ки мисол ҳичира нахари даже овада дана нагирӣ, ё фақат гӯшт намехӯранд ба хиёлам, моҳӣ намехӯранд, шир намехӯранд, баъзан чизое да мумкинай. Инами хеле ё 40 рӯзам хеле пост держат мекунанд, рӯза мегиранд. Марҳамат, тамошо кунед, бо мо бошед. Сабринаи нақати дугонаш ҳаматон ассалом гуфтистай. дар иҷо конкурс рафтестай. ҳар хел конкурсҳо шидистан оз як ҷуда гирвардорӣ, мисол дар иҷа столбада биромадан, гоя ки то ами охири ами столбада розаина то охир шабрая айнамуҷанам хали мишкҳо мондагиян хирсаку амвора бигирӣ, партои ё ки валенки мондагия валенкира бигирӣ, мисол як приз мондагия да дар ин валенки бу ба хелом пулай. ҳозир чандта бачаҳо биромадан, як бача ба хелом рафта ки дата дигаш натонистак, ҳозир наи дахтарак рафтистай.
дар иҷа боша блинчикина тақсим кардестанд. Ансамбль «Уральские посиделки» из поселка Старокишмин. инам хеле блинчики бисёр кардаги овардагиянд. Ҳамаи одамора блинчик тақсим мекунанд. Хороводы. А как правильно хороводы водить, нам расскажет и покажет и вместе со скоморохами и с ребятишками, кто к нам сюда придет. Татьяна Зарафудинова, встречайте. Папа, ты говорил, Ну подожди, сейчас мы пойдем. Всегда на Руси хороводы водили. Парнишок тоже валенок снял. Только 3. Присоединиться к нашим скоморохам. 6. Ребята, дӯстони азиз, баъд дар иҷа да охир инам хеле чучила мондагиянд. Ина и чучила бечораро фасон кардан дар иҷа мондану аки и расмушонам хеле ки и чучилара баъд алов мезананд. Ин оз да бехш чӣ рехтестанд, бензиниш рехтестанд, намедонам чӣ кораш кардестанд ки оз и чучилара аки чӣ мекунанд, алов мезананд. И расмушонам хеле ки аки ира ки алов задан уже баъд тамом дига зимистон қади хайрхиш кардана баъд аки дига гармӣ меояд, гармиёро пешвоз гирифтестанд. И ҳамаи фикрои бад, ҳамаям хеле мисол корои бад қатъиями чучила дар ҳаво мепара мерава, қатъиями алов. Инам хеле расм доранд рӯсо. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо ман мехоҳам навори имрӯзаи худмонро ба охир бирасонам. Дар ҳар куҷое ки бошен, сарбаланду хонаобод бошен, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. худтона қати фарзандотон эҳтиёт кунен, ҳамеша фикрҳои бад аз шумони айсартон дур кунен, комментарияҳои нағз банависен, лайк монен агар навор писандтон омада бошад. хайр, то наворҳои оянда.